ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилия як дар ноҳияи Сино аризаи марди 28 солаи сокини ноҳияи мазкур ронандаи ширкати Рахш таксӣ ворид гардидааст ки 19 марти соли 2023 тахминан соати 03:30 ду нафар шахси номаълум ба автомашина нишаста ҳангоми ба кӯчаи Ҷабор Расулови пойтахт расиданд, ҳаққи роҳкиро 50 сомониро надода, бо роҳи зӯроварӣ аз дасташ телефони мобилаи тамғаи Samsung A20ро ки арзишаш 1000 сомонӣ мебошад кашида гирифта аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. дар натиҷа ба ҷабринида 1050 сомонӣ зарари моддӣ расониданд. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷавонони 21 ва 22 солаи сокинони амин ноҳия бо гумони содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ дастгир карда шуданд. оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад. саҳнаи 7 марти соли 2023 дар як қаторшабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр гардид ки дар он муноқишаи лафзии як нафар ронанда ва ҷавонзани мусофир инъикос ёфта ҳарду ҳамдигарро бо алфози қабеҳ дашно медиҳанд. навори мазкур ки пур аз алфози қабеҳ аст аз ҷониби шаҳрвандон вокунишҳои манфиро ба миён оварда аз мақомоти милитсия хоҳиш намуданд ки нисбати ҳарду барои дашноҳои ҳамдигар чораандешӣ карда шавад. равзати корҳои дохилии шаҳри Душанбе аллакай рӯзе баъд 18 марти соли 2023 хабар дод ки зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд ки ронандаи автомашини тамғаи Volkswagen рақамҳои қайди давлатиаш 0713 ТТ09 шаҳрванд Ваҳоби Аҳлиддин соли тавлудаш 1990 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе деҳаи Чорякорон ва мусофирзан шаҳрванд Иброҳимова Миҷгона соли тавлудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Испечак мебошанд. дар натиҷаи пурсиш ошкор гардид ки саҳнаи 7 марти соли ҷорӣ тахминан соати 13:20 Иброҳимова Миҷгона аз кӯчаи Испечак ба автомашина нишаста ба самти маҳаллаи Меҳкалона расипор мегардад. аз сабаби сари вақт ба самти фармоишшуда гардиш кардан натавонистани ронанда миёни номбурдагон муноқиша сар зада ҳамдигарро бо алфози қабеҳ дашноб доданд. милитсияи Душанбе гуфт ҳарду ҳам ронанда ва ҳам мусофирзан худро дар вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ гунаҳгор меҳисобанд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати ронанда Ваҳоби Аҳлиддин ва мусофирзан Иброҳимова Миҷгона тибқи талаботи моддаи 460 майи давбошӣ кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда аз ҷониби додгоҳи ноҳияи Сино нисбати ҳар кадоме ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 7 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробари 478 сомонӣ татбиқ карда шуд. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилияи як дар ноҳияи Шӯъмансур бо ариза ҷавони 21 солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 18 марти соли 2023 тахминан соати 09:30 ҳангоми дар дохили мусофирбари хатсари рақами 15 қарор доштанаш шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз ҷайбаш як ада телефони мобилаи тамғаи Samsung ва 300 сомониашро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонида шуда 2800 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 27 солаи сокини пойтахт ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. аз рӯи ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилияи дуи дар ноҳияи Сино аризаи марди 29 солаи сокини ноҳияи мазкур ворид гардидааст ки 3 феврали соли 2023 тахминан соати 15:00 дар кӯчаи махсуми пойтахт марди 34 солаи сокини амин ноҳия бо роҳи фиреб ба бовариаш даромада аз ӯ як адад автомашини тамғаи Mercedes Benz ки арзишаш 175,000 сомониро ташкил медиҳад гирифта ваъда додааст ки маблағашро дар муддати 2 рӯз бармегардонад. аммо номбурда автомашинаи мазкурро ба маблағи 80,000 сомонӣ фурӯхта маблағҳоро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. инчунин номбурда 4 феврали соли 2023 тахминан соати 15:00 дар маҳаллаи Испечак бо роҳи фиреб ба боварии ҷабри дида даромада аз ӯ як адад автомашини тамғаи Lexus RX 350ро ки арзишаш 160,000 сомониро ташкил медиҳад гирифта ваъда додааст ки автомашинаи мазкурро ба маблағи 200,000 сомонӣ фурӯхта маблағашро бармегардонад. аммо номбурда автомашинаи мазкурро ба маблағи 90,000 сомонӣ фурӯхта маблағҳоро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. ҳамзамон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Кӯлоб аризаи зани 36 солаи сокини шаҳри мазкур ворид гардидааст ки аз соли 2020 то 20 январи соли 2023 зани 26 солаи сокини амин шаҳр бо роҳи фиреб ба бовариаш даромада аз ӯ
ҷавоҳироти гуногуни тиллоӣ ва маблағҳои пулиро гирифта то ҳол бар нагардонидааст. дар натиҷа ба ҷабри дида ба маблағи 627 000 сомонӣ зарари махсусан калони молӣ расонидааст. нисбати гумонбаршаванда бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, оид ба ин ҳодисаҳо тафтишот идома дорад.